Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз, ҳамаи айнуми худам аз номи ҳамаи ғарибон Тоҷикистони худамон салом алейк мегӯм ва дар охир дар ҳамин гап як чиз гуфтанем ки як хеле реперое ки дар худамон буромадаи дар ҳамин Тоҷикистони худамон намедонам айдасаи вайра ҳамон мухлисое ки бо мухлисӣ мекунанд хоҳарои ҳамон мухлисои шон немсӣ меган бо баха меган чун чӣ меган авои ҳамашон фоҳиша шудагианд айдасаи ҳамира Тоҷикистон ҳамаш пашти фоҳиша шуда имрӯз нархи зино вообще капек шудагиад Тоҷикистони худмон ай пушти чи ай пушти реперои тоҷик ман мақсад гуфтанем ки диаташ шон немсӣ ай ту дард дорӣ барои хита дорӣ ту дарди хита барои мардума нагӯ вай дарди хита фақат дар худованд бугӯ ва адаб бугӯ хеле ма чай ишқавтарӣ кардам ма хеле кардам факлаву хеле дар ягон ҷо туғрӣ намегира бародари азиз ту ҳамин дард дорӣ як ҷои намоза парто дардта дар худо бугӯ ай пушти гапое ки ту мезанӣ ҳамаи духтаракое ки нав мактаба буд кардан оли кӯдаканд ҳамаш фоҳиша шудагианд ҳамаш ту ба ӯ суханое мезадагид чанд хонара калед кардаги пага саволу ҷавобаш бисёр азоб дорад барои ҳамқа камтарак фикр ки як репи хонди охиронда ман бас кардам не ки бас кардам мегӯӣ не то ҳозир овозои ту буромадаеса ба ҷои амри маъруф кунанд одамо фақат репер гӯш мекунанд ина ҳамаш дар саволу ҷавоб пага ҷавоб мегӯӣ дар гапҳои гуфтагид барои чи ҳамаи мухлисое ки ту дар худ ҷалб кардае ҳамаи ҳамин пага дар қиёмат мегӯянд ки мо мухлиси ана будем гуноҳи ҳамаи авайра ту ба калам мегирӣ ту ира ҳеҷ вақт фаромӯш накун ки ту як ҳаёт нести дар дунё пага ё пагаи дигар ин рӯз нашуд пага нашуд бо пагаи дигар 1 сол 10 сол пас гӯем ту се равно ай дунё мери не ки ту иққам мухлисе ки ҷамъ кардӣ ту медонӣ ки дар дунё ҳамаш тура таъна мекунанд тура гунаҳгор мекунанд ки мо мақсад ҳамин мехонд мо ҷалби ҳамин шудем мо намоза нахондем вақт шуда барои нами одам шуда ана барои ҳамин қати ҳамаи намо корҳои кардагита обши ҷамъ мекунӣ қади гуноҳҳои ҳамаи одамо ту ҳамаша ҷавоб мегӯӣ ту намедонам чӣ хел тоқат мекунӣ дар азоби дӯзах ба барои ҳамин қа ман бародарона як хоҳиш дорам ки ҳамин бародарои мо ҳамин як сарҷамъ шавану ҳамин хеле чизе барои ҳамон одамое аст ин гапҳои ман ки мақсад хуш надоранд ҳамин репа ҳамин як сарҷамъ шавану ҳамин хеле одама ҳамин бубуронанд ҳамин душанбеи худмонда ки мо дар расмои мо дар хеле реп неста мо американс нестем мо алҳамдулилло ҳамамон мусулмонем барои чӣ моро тоҷик мегӯянд мо мусулмонем набояд хеле реп дар ҷои мо бошад иншалло рӯзе мешад худо хоҳад мо ҳам як ду сухан мекунем ин бародари хуб бародари наздики мо хеле суханҳои хуб гуфт нисбат ман ба шонеси гуфтаниам ки ин суханҳое ки мегӯӣ фард дар рӯзи қиёмат ҷавоб мегӯӣ вай сагида ин суханҳое дорад тамоми ҷавонора тамоми духтарора тамоми одаморо ки аз чӣ хел фаҳмонам ака ба шумо балки аз зиндагӣ ай баъзан вақт мешунавем духтароне ки қати дар фотиҳа ҳастанд ё як духтарои ҳастанд ки қати вайшон гуфтугӯ байни чӣ мегӯн шавҳар да фотиҳа кардагиш қати сухан мекунад инаш вай мекунад ман шонеси ҳамин зиндагӣ калед шуда духтарони мо 99% айрӯи шонеси калед шуда не ки ман шонеси пешакӣ мефаҳмонам ки худо хоҳад рӯзе ба наздикӣ мо ба Тоҷикистон мерем не ки суханои дағалонае ки дар репаш мехонад нисбати духтарои тоҷик пешакӣ огоҳӣ мешад ки суханоша эҳтиёт карда хона ё ки репа нахона ё ки дар Тоҷикистони мо реп умуман ягон вай надора маъне надора ягон чӣ надора ин Тоҷикистон ба реп вай нестай лаёқатманд нестай да просто ин як реп вай мекунад мамлакатое ки тамоман аз шариат берунан намаёдан вай не ки дар Тоҷикистон умуман ҳамин реп бояд вуҷуд надошта бошад ин чӣ маъне дора инаш иш ҳақорат мекунад иш ҳақорат мекунад ваяш мехезад нисбат ба духтаро ба модари вай ба хуари вай ба акияи вай реп мебурорад гапу мазмуни вай маъне надорад просто ду се гудаки ахмақ мешунавад як гӯш мекунад
уже нас нараста расво каринда просто я ба ҷои як реп гуфтан я суруди хуб я дарс я муомилаи хуб сухан кунад ки о насли наврас авай ёд гира авай боша просто я ақорату дашнум гапои хабеҳу мезанад имрӯз тоҷикистони мо ба дараҷаи ваштае ки бемафкурият да тоҷикистонат вай намекунам пешравӣ ки нигоҳ кунанд намехоҳанд чаро айбайн барад инами репе ки ами мехонад тамоман дуруст неста ман ба арзиди ами вай дорам ки ами нахонам тамоман тоҷикистонам пони расво карда духтарона ҳозир мехоҳанд духтар чӣ вай дорад дар гӯшаш навшӣ мондагӣ реп шонеси гӯш дорад ва яши хен дорад тамоми зиндагиро арвиам шонеси калед шуда гапои ноҷо мезанад давай братано саломат боше мо бача